Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз 14 декабр 2023 сол қарор дорем дар панҷшанбе бозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Калхозобод. Панҷшанбе бозори узун 1000 рубли русӣ баробар ба 121 сомонӣ. нархи кунҷора 4 сомон, 4 сомону 20 дирам. навор кардем гоҳҳои гусаладор, савдошудагиш, вақти савдо, фурӯшӣ ҳамаша навор кардем. буқачаҳо, буқҳо барои бастан, буқҳои калони хароб, молҳои майда, ҳамаи намуди мола, нархҳои аниқша, вақти савдо, савдошудагиш ҳамаша навор кардем. барои пешрафти канал яктаи лайк. касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед, видеоро то охир тамошо кунед. рафтем. якум мол аз моли савдошудагӣ сар кардем. буқачаи карпата бинед. мола молҷунай 4800 сомонӣ ҳози баракашид. 4800. ва дар комментария бинависед дар нархиш арзанда ё не. 4800 сомонӣ савдо шуд. ина сумшогирӣ барака шид. анаи буқача. ина даим мол шам моли савдо шудага. ира фақат нархша фаҳмидему, чанд литр шир дора, чанд музой уша нафаҳмидему. савдо пухт, сумсокунӣ рафт бегӯш. 8900 сомонӣ савдо шуд. гусолаш гуноҷин ай. шириш тақрибан 4-5 то 6 литр як рӯзда саҳари бега. И тақрибан говои месни амқа метия. алафи холӣ қади дига наменем. ман ай пеш чанд музой будагишин ай шохош метонем хулоса кунем. ё дуюмша ё сеюмша на 8900 сомонӣ. гусолаш гуноҷуча. ай гӯй фурӯше. гӯй буз балаи бақувват сеимзой саҳар бега 6-7 литр шир. бозор чанд кадагиша ҳозир мепурсем. 15000 гуфтаи судагиай савдо мешавад. гусолаш ба фикрам ки гуноҷинчаай. гуноҷинай гусолаш. гусолашам ранги худаш бақувватай. иншолло ба светшам чашяга иншолло чашборин гол мешавад. 15000 савдо мешавад. озӣ бозор чанд кадагиша мепурсем. гово тамошо кунем. дарози хушрӯай. бозор чанд кадакай раст? 13000 бозор кардааст. наиш шам гусолаш гуноҷин, гусолаш созай, карпат монандай. наи го ира чанд кадака? 8000. 8000 ира пурсидеста. гои арзониш. гусолаш хушрӯа ира. мода я гусолаш? гусолаш мода гуноҷинча. ако гои пирай. ашохош маълум. 8000 бозор кардаиста. додагӣ нест ҳозир ашта. бунаиш гои хушрӯа. анаи гов барои молкунӣ беҳтарина гов ёш дуюмзой. гарантияш қати дуюмзой мегам. гусолаш гуноҷин. гусолашам хушрӯа ки созай. шӯрак. чанд кади? 11000.
нарша بگیرم همه بچه‌م در نواسیست که ببینه خب tam bol چو شبینه نه ака савдо дорам 15000 гуфта штага 11000 кардеста додаги нест сар бига 4-5 литр шир димзой гусулаш мода гови ёшай пародашам хуба гови қадбалани соза 11000 да надодеста ғуноҷини пародни барои молкунӣ 6000 мега нарша савдо мешавад 4800 бозор кардааст баланди баланд шай ҳайвайда поёнтарам кардаги аст ғуноҷини паҳмаки хушрӯа 4 кунҷа мана буқаи калон барои бастан 6800 сомони ҳозир кардаиста додаги нест не қашқара бо дута буқаи дига инош камтар майдатара ино барои бастан созай ира бозор 11 кадай ҳозир бо як харидори дига омад 10800 ҳар душа аҷоя кард най ҳар душа 10800 нами ҳар душа аҷоя кардаиста саҳар 11 када буда буқаи средния буқаи фарбе бо барои фарбе каданам мешавад фарбе мешавад бо 10000 мега нарша савдо мешавад саҳар 92-93 кадай ҳозир 83 пурсидест 8300 рӯз пурсидест буқаи 4 кунҷаи хуба яке аз калонтарин буқои панҷшанбе бозори ноҳияи ҷалолиддину балхӣ қалқозобод савдо шудааст килоаки 35-50 дирам соҳибиш мега харидор 35 сомонӣ барои вазни зиндаш пурсидааст 35 сомонӣ харидор пурсидааст 35-50 дирамӣ соҳиби мол гуфтааст ҳоли савдо дорам як дига буқаи калони фарбе таппа тайёр ирам ҳамун нарх 35 кардааст соҳибаш ира 36 мега 36 ҷои сумгириш килобаркаш барои 1 кило шад вазни зинда вазн зинда 35 ира кардааст соҳибаш ира мега 36 қара фарбеги шабинед буқаи савдошидагӣ буқа барои бастан пародния пародашабинед хушрӯ фарбе мешавад иншоалло 100 мушкам 10000 сомон савдо шид
барои бастан конкретно буқай. YouTube'ga. нархи буқачо 5,500 мега нарша савдо мешавад. бозор 45-50 кад мега 4550 бу баланди баланд шай байда камтарам кардаги аст. нархи буқачо мана иш савдо шудеста обира 4350 ҳози кардаста додаги нест. сар 46 тона додум. сар 4600 надодум. набодита бачаи дига як ҷоя 83 ҳар душ як ҷоя мега савдо мешавад. бозор ҳарчи кардаста чанд кадагиша аниқ нагуфт. 83 ҳар душ як ҷоя савдо дорам. 900,000 сомӣ кашокаш кинен савдо дорам. 900,000 сомӣ савдо дорам. бояд букачаи сортавой 4200 мега савдо мешавад. бозор 3600-3700 кардааст. иншоалло букачаи соза калон мешидагӣ. букачаи карпати дига 5,5 гуфтиям. 5000 савдо дорад. букачаи карпати бозор чанд кад гуфтем? 48 кадаги бозор. 48 баланди баланд. иша чанд кад? хуноҷи на? иш хуноҷи чай? ира 34 кадаги. 3400. ира 48. на хуноҷини фарбе барои куштан 6300 савдо шуда. 6300. сета букачаи майда-майдаи фурӯшӣ 4500 савдо дора. 4000 савдо дора. ишам 4,5 савдо дора. бозор чанд када? бозор чанд када? бозор акаш 3,5 ҳам кадагиай бозор. 38 ҳам кадагиай. 4000 ҳам кадагиай. 38 ҳар хела. қушқоро 1800 савдо мешавад. 1500 бозор кардааста. думбои калон дора барақшқоро. оламс. анаи қушқорча 1900 мега савдо дора. 1600 бозор кардааста. Көтер бетнем ма. O'tkiraka kameradan qochmaydi. Bunisi necha qilyapti aka? Buni 900 qilyapti-da. Buni qo'shqarcha. Bura 900 qaraysa, ham qo'shqarcha. 900 qaraysa, bozor. Mana bitta qo'shqarcha savdo shirisi. Xaridor 2200 har dusha joya qaraysa. Qo'shqaroy zard. Meniki ham olib qo'ysa olyapsizmi? Qushqori farbiya qushro برای کشتن هم سوزای 1750 سوم بزرگ کرده است. دودگی نیست.
Majid Bayoshno Shkoro 1900-1700 Qancha qildi buni? 19-17. Qilishimi ochilish? 3050. Ikkovi bir joyda. Har dusha yak joya 3050 somon, har dusha yak joya kardeşler. Ne para başa? Mana qushqo'rcho'ra buni, bara qushqo'ro. 1600 gufta istidogan bu savdo meshadi. 1350 bozor yak joya hammasha yak joya kardeşler. 1350 bara qushqo'ro. 1460.